Ассалому алайкум. Мана яку ин молои тамошокунтон роҳат кунтон. Имрӯз навбати 4 сар молҳои ҷӯшоӣ. Молҳо Зарифҷон, ассалому алайкум. Дуруст бинад молҳо буғӯзми? Ҳамаш буғӯзма. Ман ку савол метам. Дураш ҳафлаҳа вале. Ҳа. Ҳашмаҳа гузаштаги. ин ваҳше гигант будааст ин моло аҷоиб. Ку ман савол кардам, саволам ба ҷавоб тия ку ин мухлисо акун дар бораи ҳамин моло акун камка информатсия гиранд. Я вай тага ту бен тага ин халтая бен. Намедонам линги 50 килоги эвозон ка мондагӣ боин. Инҳо молои буғӯзан рама вай Зарифҷон. Ҳа, инҳо чанд литри шир додагӣ ин пеш. Сиёҳа. Ҳа, ман деоланги ман ин сиёҳа. Ҳа, уже узика диги. Ҳа, дугоник зой. Ҳа, ҳа, ҳа. Хаб эста хабар. Сермекат бо 50 литр. То 55 литр бо шир гирифт. Ана, ман ин гови сиёҳ, ман ин мана моли ча ин буғӯзи чанд вақте? Ман маълум ҳашмаҳа гузашта. Ҳашмаҳа гузаштагӣ, ин пеш 50-55 литр шир додагӣ. Ха худаш маълум ин ҳоҷати якун секидами халтаҳо. Данни время яку мувофиқи ваи проверки духтур дута зойданаш дар кор. Ҳа, пашти ин пешам дута зойдагӣ. Ха, ана акнун инҳо чандум зоиш? Саём зоиш ман. Ҳамаш як хел саём зоиша. Як партия, якта ферма. Ман ин якта бахш. ҳа, ман ин дуюм зоиш. ин халтае бе, ин намедонам. Маълум инам мейна шайтон ана, мейна. Инам 40 литр, 5 литр гирифтаги моҳай. Вешам то 50 литр гирифтаги. Ё ҳамаш 50 литр медодагӣ гово. Мана бендитон, молҳо шаҳри Хуҷанд, ориентир, куруги ороманда, рақамҳои телефони соҳиби мол, поёни экрананда 92 101 17 18. Инҳо 7 маҳа, 8 маҳа. Якта манами ало 7 моҳа, манин дигарош 8 моҳа, 8 моҳа. Худо хоҳад 1 моҳ ба зойданаш дар кор. Уже сина партофтана сар кардагӣ. ин халтае бе, ин раги сини бен. ин моли ҷӯшоӣ анҳамин молҳо неки калон 700-800 кило. Битон мана масъали нархаш чӣ хел? Масъали нархаш, муомила, савдош, харидори аниқ бошидон мана молҳо шаҳри Хуҷанд, куруги ороманда. Бенитон ин молҳо аҷоиб молҳо. Мана ҷӯшоӣ, мана чот. Амина амрӯз бачи фурӯхтӣ маълум 36000 38680 сом фурӯхтӣ. 680 сом. Калонами? Бачи ҳамин буд ме? Ҳа. Мана худаш 50 литри, 200 литр ширва мана ҷӯшта мана хавли гапо ки ҳама ширӣ. Масъали дандонаш ҳамаш ба ҳисоби 8 пурра, нӯхташ дест ки ман тушон тегӯм. Банам дуюм зоиша 6 буд ки мобайнанги. молҳо неки таърифи кирои моли ҷӯшоӣ гирифтанд. Ина бентон, ин мола бентон. Аҷоиб неки. Сахт фасон, ҳам калон, ҳам фасон. Пурра ки ман агар якҷоя гирад агар чамагиҳошон арзон тар када метиҳанд. Намедонам 900 киломи ин сиёҳ нағунҷидост аз дуртар гифсосиям. Мол калон ин худаш маълум мана. Мана сета ғишти блок худаш так где-то 65-70 сант сета ғишти блок то лой пояша. Ин ғиштои блоки пештара. Амини фундамент 1 метр. Як бошад уже 170, 160. 170-160 барим худаш бин сеташ қадаш. ҳамдо нугоҳ када бемалол
نتاسد عمدن گرفتم مالها شهر خوشان ارینتر کوری آرامنده مثلا نرخش بودن که تلفن از نزدی مال همانه подписчиков лайк зер кунанд комментарий базеб ҳамана дар ҳаққи ҳамин соҳиби мол якта комментарий хуш рӯй навистом ҳамин канали мол подписатсия кунтом ҳамин хел молои фасон пешкаши мухлисо шуда меистад ако назди мол гуфтоси вай куним меношад чизе гӯн бошад нӯмур монам ме خیلی خودش دوتا الو یخیل خلاص دوتا سیاه دیگه خیلتر خیلی من خیلی کنی می نوشد درار کشا نوشد درار کشا هم پیش درام دیگه نمره یک نمره دو میگویم تمام ها دوای درار کشا چوگو یکتا چوگو وای وسه بیاد کدامش خدا هم راه رفتاستگیش همش میبینن دوتا ندار آدم من این سیاه نمره یک منی الو نمره دو منی الو نمره سه منی سیاهی با کلام نمره چهار این خالته تو بین خالته Ben tar yakı biş boşak kalib yakı biş diyor. عجایب ماشاءالله من زنگ زنیتون خریدار کنتون تماشا کردیگاتون رحمت میندار دیر نمونتون مولا 50 لیتری 200 لیتر شیر گارانتیاش کردی بعد زایدان بعد رحمت خریدار کنتون